салом дӯстони азиз, имрӯза мавзӯи мо дар бораи бизнеси кроссовки гап мезанем. Бо диққат гӯш кунед бародаро. Ини ватсапи мая, дар ватсапи ма каталог бинависед, ман шумода сурота шароитон мекунам. Ай 500 рублӣ то 3400 сомона дорум бо нархҳои оптум. Яъне ки моделҳои 550, 500, 600, 800 то 3400 ка дорум. Як коробка шуда 8 парай ва тамоми шаҳрҳои Россия доставка дорем. Доставка платная. Хуб гӯш кунед бародаро. Кроссовки ки дар дасти мебинед, агар шахсе ки донааки дар кора, бинависен ки донааки дар кора. Кадомида оптум дар кора, бинависен ки оптум дар кора. Хуб, бародаро нигоҳ кунед. Тиҷорати кроссовки ҳозир бизнеси хуб рафтааст, тамоми шаҳрҳои Россияда. Шумо метавонед ки бе ғарзи корои худтон ина як коробка заказ кунед, а як коробка масалан 8 парай мегиред, дар болош суми худтон мемонед, савдош мекунед, мерава. Ин чизи масалан вайроншаванда нест ки вайрон шава. Места имрӯз нафурохтиш, пага ҳатман мефурӯшад. Я чизи хадавояй. Бамин попшиву либоса ино чизи хадавоянд. Як коробка заказ мекунед, 10 коробка заказ мекунед, фарқи надорад. Ман шумо да тавсия метавонам ки масалан ҳамин тиҷората бақапен бародаро, соҳиби як чи шавен. Хонободу сарбаланд бошед. Ҳар шахсе ки канали YouTube дар кора, дар WhatsApp ма муроҷиат кунед. Каналои ма 1000 подписчика, 2000 тага, 3000 тага, 4000 тага дорум. Дар фурӯш бо нархҳои арзон метем. WhatsApp да муроҷиат ки худам оформит карда метам. Бо дили пур бош.